филмҳое ки дар бораи кома рафтани одамон тамошо мекунем тамоман ба ҳақиқат наздикӣ надоранд. дар асл кома як ҳолати сахт, душвор ва хатарнок аст. бисёртар он то 2 ҳафта давом мекунад. ҳолатҳое низ ба вуҷуд омадааст ки одамҳо аз якчанд моҳҳо то якчанд солҳо дар кома мемонанд. ҳар чӣ қадар инсон дар кома зиёд бимонад, ҳамон қадар шанси зинда монданаш кам мегардад. салом, шумо дар канали Идеятиҷӣ қарор доред, чун ҳар вақта Файзиддинам бо шумо. ин видео дар бораи шахсонест ки солҳои зиёдро дар кома гузаронидаанд. Эдуардо Обара. аз ҳаёти пеш аз комааш кам маълумот ёфтем, аммо бо далел тасдиқ шудааст ки дар охири солҳои 1969 Эдуардо, ки он замон хурдакак буд, ба бемории пневмония дучор мегардад. ин беморӣ хело ҳам вазнин будааст. ҳолати духтарак то рафт бад шудан гирифт ва ӯро ба беморхона бурданд. духтурон чизе аз дасташон меомад карданд, аммо 3 январи соли 1970 ҳолати Эдуардо тамоман бад гашт. ин аз он ҳисоб буд ки вай инсулин истифода мекард, ки дар организмаш збой рӯй медиҳад. Эдуардо бошад ба кома меафтад. модари Эдуардоро суханони пеш аз ба кома рафтани духтараш хуб дар гӯшаш монд. аввалаш ин ки он вақт 22-мин солгарди тӯи падару модари Эдуардо буд. дуюмаш бошад, Эдуардо пеш аз ба кома рафтан аз модараш хоҳиш кард: маро напарто модарҷон. барои волидони Эдуардо бошад, рӯзҳои душвор дар пеш буд. онҳо мунтазир буданд ки кай духтарашон аз кома бедор мешавад. аммо рӯзҳо, ҳафтаҳо, солҳо мегузашт. Эдуардо бошад аз хоби нозаш нахест. ҳеҷ кас намедонист ки ин дарозтарин кома дар таърихи медитсина мебошад, ки 42 сол давом кардааст. волидони духтарак шабу рӯз бо навбат нигаҳдорӣ мекарданд, тоб мехӯрониданд, тариқи зонд ӯро хӯрок медоданд ва чашмонашонро аз аппарат намеканданд. дар интизории он лаҳзае буданд ки мӯъҷизавор духтарашон чашмонашро мекушояд. аммо дар тақдири Эдуардо тамоман чизи дигар буд. модар ба ваъдааш вафо кард. нигоҳубини духтарашро идома медод. барои он ки ҳисобҳои беморхонаро пардохт намояд, падари духтар дар 3 ҷо ба кор машғул буд. онҳо умедвор буданд ва қавли худро то охири умр нашикастанд. ҳамин тавр соли 1976 падари Эдуардо аз олам чашм мепӯшад. соли 2008 бошад, модараш вафот мекунад, ки нигоҳубини Эдуардо бар дӯши хоҳараш меафтад. дар бораи Эдуардо васоити ахбори омма сюжаҳо мекарданд. ба хонаи онҳо одамҳо меомаданд, ки ӯро Спящая Белоснежка ном мебурданд. Эдуардо то 59 солагӣ умр дид ва соли 2012 вафот кард, ки дар кома 42 соли умри дуру дарозашро гузаронид. Терри Уоллис. ӯ соли 1984 ба яке аз садамаҳои автомобилӣ дучор мешавад. он замон вай 19 сола буд. аз сабаби бардоштани захмҳои вазнин ӯ як шабунарӯз дар рӯи замин мехобид то он даме ки ӯро ёфтанд ва ба беморхона бурданд. албатта ки духтурон ӯро наҷот доданд, аммо Терри ба кома афтид. ӯ дар ҳолати боҳушии минималӣ буд, яъне мисли ҳолати шок ки вай медиду мешунавид, аммо аз пеши худ ҳеҷ кор карда наметавонист. одатан чунин одамҳо баъди ба худ омаданашон маъюб мемонанд. аммо Терри бошад, духтуронро дар ҳайрат гузошт. 17 сол баъд дар соли 2001 вай бо имою ишора суҳбат карданро омӯхт. 19 сол баъд соли 2003 гап заданро омӯхт ва баъдан дар тӯли 3 рӯз роҳ рафтанро аз худ кард. инчунин духтари 20 солаи худро шинохт. аз ҳама душвораш он буд ки дар вақти ба худ омадан Терри фикр мекард ки
ҳоло ҳам соли 1984 аст. соли 2006 ӯ пурра сухан гуфтан ва то 25 ҳисоб карданро омӯхт. ӯро дар вақти кома буданаш модараш нигоҳубин мекард. Терри ногаҳон баъди 20 соли кома ба худ омад. сабаби аз кор мондани мағзи ӯро духтурон зиёд ҷустуҷӯ карданд. баъди гузарондани ташхисҳои пешрафта, духтурон ба хулосае омаданд, ки бо шарофати дорвориҳо риштаҳои майнаи сари ӯ робитаҳои худро барқарор карданд. албатта ки Терри маъюб монд. ӯро дар баъзе корҳо модараш кӯмак мекунад. Элейн Эспозито. як сокини Чикаго, Элейн Эспозито соли 1935 ба дунё омадааст. ӯ ҳамагӣ 6 сол дошт, ки ба кома афтид. ӯро бо нишонаҳои оддии аппендитсит ба беморхона оварданд. аммо пеш аз ҷарроҳӣ аппендитсити вай дар дохили шикамаш мекафад. ҷарроҳӣ бошад хуб ба анҷом мерасад, аммо ногаҳон ҳарорати Элейн то 42 градус баланд мешавад ва духтурон бошад умедашонро мекананд, ки духтар то саҳар зинда нахоҳад монд. аммо ӯ зинда монд, лекин ба кома рафт. 9 моҳро ӯ дар беморхона дар кома гузаронид. баъдан волидонаш ӯро ба хона бурданд. ӯ ба бемории пневмония гирифтор шуд. ӯ ба худ наомада бузург гашт. ҳатто боре чашмонашро кушод. падару модараш худ ба худ мегуфтанд, ки ҳоло духтарашон ба ҳуш меояд. аммо ҳайҳот ки не. Элейн соли 1978 аз олам мегузарад, ки ӯ зиёда аз 37 соли умри худро дар кома гузаронд. Мартин Писториус. қиссаи ин мард ғайриоддӣ аст. ӯ дар ҳолати кома 12 соли умрашро гузаронидааст, лекин аз рӯи нақлаш мегӯяд, ӯ худро ҳамчун дар асорат ҳис мекард. ҳама чизро мефаҳмид, ҳис мекард, аммо ҳеҷ коре аз дасташ намеомад. оилаи онҳо дар ҷануби Африқо зиндагӣ мекарданд. дар 12-солагӣ ӯ дар кома меафтад, ки 12 сол давом мекунад. ҳамааш осон ба вуҷуд омад. моҳи январи соли 1988 буд, ки гулӯи Мартин дард кард. ба муолиҷаҳояш нигоҳ накарда, ҳолаташ то рафт бад шудан гирифт. пойҳояш аз кор баромаданд. баъди чанд вақте чашмонашро боло кардан наметавонист. духтурон чӣ кор карданашонро намедонистанд. дар охир ба хулосае омаданд, ки ӯ ба кома рафта истодааст. аз беморхона ӯро мураххасӣ карданд ва гуфтанд, ки дигар аз дасташон коре бар намеояд. духтурон тахмин карда буданд, ки вай ба зудӣ мемирад. ҳар пагоҳӣ падараш соати 5:30 аз хоб бармехесту писарашро ба муассисаи махсуси нигоҳубини маъюбон мебурд. бегоҳ бошад, дар вақти аз кор баргаштан ӯро мегирифт. баъдан худи ӯ гуфт, ки дар 2 соли аввал ӯ дар ҳақиқат дар ҳолати душвор қарор дошт ва баъдан кам кам ҳиссиёташ ба ӯ баргашт. ӯ мегӯяд, ман мисли он будам, ки дар бадани худам мисли дар гур будам. мехостам сухан гӯям, аммо наметавонистам. дод мегуфтам, аммо ҳеҷ кас садоямро намешунид. чӣ хеле ки ӯ ба ёд меорад, аз ҳама дарднокаш он буд, ки оилааш дар телевизор филми тасвириро, ки дар бораи дракон буд, мегузоштанду Мартин то бегоҳ дар назди телевизор. онҳо фикр мекарданд, ки ӯ бе ин ҳам ҳеҷ чизро намефаҳмад, аммо намедонистанд, ки ин чизи аз ҳама бадмедидагии Мартин аст. ӯ хело ҳам азоб мекашид ва интизори он буд, ки кай ин ҳолат ба охир мерасад. ҳатто вақтро тавассути сояҳо омӯхта буд ва мунтазири шом мешуд, ки ин мултики аблаҳона ба охир расад. рӯзе модараш ба ӯ гуфт, кош бимирӣ, ки ҷонам аз ту халос шавад. албатта, ки ӯ инро аз таҳти дил нагуфта буд, аммо ин аз хотири писарак нарафт. дилаш монд ва худро нолозимтарин кас ҳисобид. вақте ки ӯ 25 сола шуд, роматерапевт ҳаракатҳои ӯро пай бурд, ки ӯ мехоҳад бо одамон алоқа кунад.
бо ҷунбонидани сар ва нигоҳҳои маънидор. ӯро зуд ба маркази коммуникатсияи алтернативӣ бурданд. дар он ҷо тавассути тест муайян гашт ки ӯ дар ҳолест метавонад бо одамҳо муошират кунад. дар аввал ӯ тавассути программаи компютерӣ суҳбат мекард. баъдан навиштану хонданро омӯхт. дертар ба коллеҷ дохил шуд ки барномасозиро аз худ кард ва дар корхонаи давлатӣ ба кор қабул гардид. айни замон ӯ бо сандалии маъюбӣ мегардад. вай 40 сол дорад ва соҳиби ҳамсари ғамхор аст. дар бораи комаи худ ӯ китобҳо навишт. «Мальчик-призрак», «Мой побег из жизни», «Заточение в собственном теле». Сара Томпсон. дар мағзи сари Сара Томпсони 32-солаи британиягӣ хунрезӣ мешавад, ки сабаби ба кома рафтанаш мегардад ва ӯ 10 рӯз дар кома мемонад. вақте ки Сара ба худ меояд, худро ҳамчун духтари 19-сола медонист. хотироти 14 соли ахири ӯ аз сараш паридааст ва ӯ шавҳари худро нашинохт. фикр кард ки ин коргари беморхона аст. ҳатто 3 фарзандашро ҳам нашинохт. ба ин ҳама нигоҳ накарда оилаи ӯ пош нахӯрд. сара аз нав ба ҳамсараш ошиқ шуду бо ҳам издивоҷ карданд ва зиндагии хело ҳам осуда доранд. дар ҳамин ҷо бошад видеои мо ба охир мерасад. дастгирии каналро ба подписатсия ва лайк идома диҳед. боқӣ ба ҳама саломатӣ.